салом ба ҳама дӯсто бародаро, ин канали азам блогай. Гапа дароз намекунем бародаро, мерем барои моҳигирӣ. Касе ки видеоролик интерес наед тамошо кунем. Мо бошад сар мекунем, рафтем. дӯстон, имрӯз дар бораи якчанд моҳигирҳое гап мезанем ки онҳо дар вақти моҳигирияшон худашон шок шуданд. албатта ки дар вақти тамошо кардани видео шумо худатон инро мефаҳмед. барои он ки ман бовар дорам ки шумо ин гуна моҳиҳоро дар зиндагиятон дидагӣ нестед, марҳамат дӯстон видеоролика тамошо кунед. як моҳигир дар Колумбия барои доштани моҳӣ меравад ба умеди оне ки дар чангакаш ягон моҳие калоне афтад. лекин вақте ки ин моҳӣ ба чангаки ин моҳигир меафтад, ин моҳигир хурсанд мешавад, хаёл мекунад ки ба чангаки ӯ ягон моҳии бузурге афтидааст. лекин вақте ки ӯро аз об мебароранд, бинед дӯстон ки ин моҳӣ чӣ гуна аст. ҳамроҳони ин шахс дар ҳайрат меафтанд ва мегӯянд мо ягон маротиба ин гуна моҳиро надидаем. бинед дӯстон ки ин моҳӣ пашм дорад ва ба моҳӣ умуман монанд нест ва ҳатто ин моҳигирҳо метарсиданд ки ин моҳиро аз чангак кушоянд ва боз ба об сар бидиҳанд ва онҳо баъд аз чанде аз ин моҳӣ метарсанд ва онро ба даруни об боз сар медиҳанд. моҳигирҳои Китай шок шуда буданд вақте ки ин моҳӣ ба чангаки онҳо афтид. бинед дӯстон ки ин моҳӣ чӣ гуна аст. ба хаёлам ягонтаи шумо дар ҳаётатон ин гуна моҳиро надидед, барои он ки бинед ин моҳӣ пой дорад. ва вақте ки ин видео ба YouTube афтид, олимон гуфтанд ки ин моҳӣ короче дӯстон як номи хитоӣ дорад, дар чуқури уқёнусҳо зиндагӣ мекунад. лекин онҳо инро дар яке аз дарёҳои хурд дарёфт карданд ва ин моҳигирҳо хело ҳам зиёд тарсиданд ва ин моҳиро боз ба дарё раҳо карданд. кадоме аз шумо агар дӯстон номи ин моҳиро донед, дар комментария ҳатман нависед. ин ҳодиса бошад дӯстон дар китоби рекорди Гиннес ба қайд гирифта шудааст, барои он ки бинед дӯстон ин шахс дар байни шаҳр моҳӣ гирифта истодааст. одамон ба ӯ мегӯянд ки ту дар ин ҷо моҳӣ гирифта наметавонӣ, лекин ин шахс мегӯяд ки ман худам медонам ки чӣ кор карда истодаам. ва ин шахс чангакашро гирифта ба лаби ин дарё меравад ва ба дарё чангакашро мепартояд ва баъд аз чанде чангаки ӯ ба ҷунбидан медарояд ва ин шахс ҳамон қадар ки чангакашро мекашад, лекин вазмин аст ва баъдан ин чангакро бо як душвории зиёде аз об мебарорад ва бинед дӯстон ки ба чангаки ӯ чӣ афтидааст. ва ин моҳӣ яке аз моҳиҳои бузургтарин дар ҷаҳон будааст. вазни ин моҳӣ тақрибан 180 килограмм буд ва инҳо ин моҳиро дарҳол дар ҳамон ҷо раҳо мекунанд. ба гуфти шумо дӯстон, ин гуна моҳии калон дар ин ҷо зиндагӣ карданаш мумкин аст? фикрҳои шумо оидин дар комментария. ин видео дигар аст дӯстон, лекин чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истодем, дар чангаки ин моҳигирҳо як акула меафтад, лекин баъд аз чанд бибинед ки аз таги об ин акуларо ҳамин гуна моҳӣ мехӯрад. ва олимҳо гуфтанд ки ин моҳиҳо то 3 метр дароз ва вазнашон бошад то 400 килограмм мешавад. ва нагуфта намонад дӯстон ки номи ин моҳӣ группер аст. инро шумо дидед дӯстон ва хаёл кардед ки ин осьминога аст, яъне ин ки ҳашпо, лекин дӯстон ин ҳашпо нест. танаи инро бинед дӯстон ба мисли ҳашпо аст, лекин сараш не ва олимҳо то ҳоло намедонанд ки ин чӣ намуди ҳайвони обӣ аст. ин видео бошад дӯстон хело ҳам ҷолиб аст. дар ин ҷо моҳигирҳо мегӯянд барои оне ки моҳии паррандаро ба даст оранд ва ин моҳигир якум боре ки чангакашро ба даруни об мепартояд, ин моҳӣ ба чангаки ин моҳигир меафтад. ин моҳигир дар тӯли як шабона рӯз танҳо 7 ҳамин гуна моҳӣ гирифт ва ногуфта намонад дӯстон ки ин моҳиҳо ба осмон метавонанд то 200 метр парвоз кунанд ва хело ҳам моҳиҳои камёфт ҳастанд дар ҷаҳон. ин чизи хело ҳам аҷоиб ва тарснокро бошад дӯстон, дар Бразилия ба наво гирифтанд. инро то ҳол ягон кас намедонад, барои он ки бинед дӯстон ки ин ним ба акула монанд аст ва ним ба динозавр.
ва олимон мегӯянд ки гӯё ки ин намуд моҳиҳо дар солҳои пеш зиндагӣ мекарданд ва дар айни ҳол вуҷуд доштанашон ин ғайриимкон аст, лекин чӣ хеле ки мо дида истодем, инҳо то айни замон вуҷуд доранд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. Дар канали мо обуна шавед, зангувачаро пахш кунед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.